чунин шоҳид шудем чанд рӯз пеш дар маросими ҷоизасупорӣ аз риштаи бокс дар бозиҳои олимпӣ ки варзишгари мо Давлат Болтаев дар вазни 92 кило нишони биринҷӣ ба даст овард, як хаттогии бисёр ҳам назаррас аз сӯи Кумитаи тадорукоти бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 ба назар расид, ки он ҷо ба ҷои парчами Тоҷикистон парчами дигар давлат парафшон гардид. ва ин хаттогиро Кумитаи тадорукоти бозиҳои Олимпӣ қабул карданд ва аз тамоми мардуми Тоҷикистон бахшиш пурсиданд, пӯзиш хостанд ва дигarbora ба ифтихори варзишгари мо ва ба ифтихори миллати мо парчами давлатии Тоҷикистон парафшон гардид. Çemberdari millete, aruna musiki şmere.